ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 мошинга қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошини арзон аст ки аз 7000 сомон сар мешаванд. хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. Мо дар видео оянда мошинҳои гуфтагиро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама, барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар номераи имо ба сабр кунем. Мо дар видео оянда реклама мемонем дӯстон. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомони 20 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видеонавори моро дар имо WhatsApp то подлиса кунен. бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошини арзони мо бо хабар шавен. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯши мо дӯстон аст ки гурзавои Hyundai Porter ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед ки Hyundai Porter монем соли бароишуш 2000 солае ки состояниш беҳтарине ки коробкаш механикаи мошина балонош 60% коробкаш ҳамаш 100% дискаҳои худаш за ягон ҷодагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин дар ҳолати кори қарор дорад. чанд сола мега ҳамин ака дасти худна мега мошин бе ягон камодия мошина мегирӣ, фақат кор мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод фурӯхта мешавад бо нархи 59000 сомонӣ ки бо саодо ва муомилаи хуб мекунем. мега ки сум дар кора ба ҳамин хотир яъне ки арзон карда мефурӯшем. рақамошон дар поёни видео аст. кадомтон агар дар кор боша харидани бошед метавонем бештар маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем. марҳамат. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ ё ки боркаш майда чӣ хеле дорем барои реклама кардан ё ки хона, замин, квартира дар номерои имо васаб рӯйкунем бардорам. мо дар видео оянда фурӯшта мемонем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст дӯстон. соли бароишуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторуш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони 80%, 4 та диска, салон тоза, хадавой дорад. мега мошин бе ягон камодия ба хотире ки сум дар кошта ба ҳамин хотири фурӯшда мондиянд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки боз кадоми харидори аниқ бошад бо ягон чиз муомила мекунем. мега дар назди капот. рақамошон дар поёни видео аст ки мошин беҳайд ба состояние шуда метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем. марҳамат дӯстоне ки ҳамхали Nexia соз писадан шумо вариантҳои хуб дигар маълумотша гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯши навбати мо дӯстон аст ки дӯстдорини ваз 2107 аст ки соли бароишуш 2005 солае ки сӯзишвориш бензини холия дӯстон газ надорад. объём моторуш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балонои яъне ки миёна яъне ки 60% мега соҳибшон 4 та дискаҳои худаш 1 сола ҳуҷҷат мега нав кадаги мега ки мошина 1 сола ҳуҷҷатша мегирен ҳай мекунем бе ягон камодия. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ тарафи калхозобод яъне ки қурған мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ ки бо нашод арзон ягон чиз гуфтагӣ нест. хай рақамошон дар поёни видео аст ки мошин арзон бада метавонед дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамошон гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯши мо дӯстон аст як дигар Nexia ки Daewoo Nexia соли бароишуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторуш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. соҳибшон мега мошин идеални состояние аст бе ягон камодия. 4 та диска, 4 та балони миёна, дигар маълумотҳои пурра бо телефон ки одамони харидор бошанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ ки боз камтар дигар муомила ва савдо ҳам мекунем. мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумотҳои пурраша гиред. номерош транзит буда дӯстон. состояниш соз метавонад. нархшам арзоне ки ба хотире ки ёда сум дар кора мега яъне ки проблема шахсишона ба ҳамин хотир арзон фурӯхтесиянд. марҳамат. хай дигар маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯши навбати мо дӯстон аст ки дӯстдорини Mercedes C-ка яъне ки Mercedes-Benz C-класс соли бароишуш 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторуш 2 литр, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, гази евро 4, тонировка 6 моҳи дигар ҳуҷҷат ҳамаш қоида мегӯям. мошин бе ягон камодия, тонировка, ҳуҷҷат
балонош ҳамаш навай. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. Мега свети раднуш ҳам хел сиёҳ. мошин мега идеални состояние ҳастае ки бе ягон камбудия. хай намедонам ба кадом хотири фурӯш дамония нагуфтиян. хай рақамошон дар поини видео дӯстдорони ки ҳам хеле сечка пурсида намешон вариантҳои хуб ки танировка ҳамаш қоида метавонед дигар маълумота гирен. шашум мошини фурӯши навбатӣ. шашум мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстон ҳастае ки дӯстдорони Дайво Тико ҳастае ки чӣ хеле наистабдан дар комментира хоҳиш карда буданд. соли барои шуш 1993 солае ки состоянияш беҳтарин мега соҳиб шуд. студишуриш бензини холияк ҳамасарафа абиё моторуш 08 литрае ки экономия дӯстон коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. 4 балонош 80%, 4 диска радной краска мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега соҳиб шуд. 93 солаине ки состоянияш соза мега соҳиб бе ягон камбудӣ. бо муомила дорад. рақамошон дар поини видео ҳастае ки метавонед муроҷиат карда бештар маълумотои пурраша аз худашон гиред. марҳамат, занг занед, дигар маълумота гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry ҳастае дӯстон ки чӣ хеле шумо хоҳиш карда будед. дӯстдороне ки Toyota Camry ки состоянии беҳтарин вагони ҳастае. соли бароишуш 2011 солае ки судишвориш бензини холия газдагӣ несте абиё моторуш 2.5 литра коробкаш автомата мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега 6 моҳ пеш мега ай вагон фурварда мега барои худам мега гирифта мега хай танировка яъне ки ҳамаша кадаги аста растамошка ҳамаш қоидаи балонош нав консонер электропакет мултирул ҳамаш яъне ки мошина 100% дорад. нагуфтия намедонам американска дубайска иша нагуфтиян дӯстон аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 120000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега мошин вагоне ки арзон 120000 сомон состоянии беҳтарин 2011 сол. марҳамат, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамошон гирен. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстон чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем. Дайво Lambo ҳастае ки гурзавои яъне ки состоянии содаш соли барои шуш 1995 солае ки коробкаш механика 4 балон 60% ҳастае ки мошин мега ягон рамаш задагӣ каҷала ягон варид надорад ки рамаш роста ҳамаҷо 100%. ҳамин хел маълумот пешниҳод кардаги соҳиб шуд. магнитофон ҳамаш дорад яъне ки чизаш печкаш ҳамаҷо 100% кор мекунад ки пӯшидагӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун Вода фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега дар пеши мошин яъне ки сум дар кора мега арзон метиҳем кадоми харидори аниқ бошад. рақамошо дар поини видео ҳастае ки кадом дӯстоне ки ҳамхариди Дайво Lambo пурсида буданд гурзавой метавонед ки занг зада бештар маълумотро аз худашон гирен. шумо агар мошинаи гурзавое ки мошинаи майда ягон хона замин чизе ки барои реклама дорем дӯстон метавонед ки дар номери имо васаб роӣ кунем ва дар видеои оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстон ҳастае ки ваз 21099 ҳастае ки соли барои шуш 2003 солае ки судишвораш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторуш 1.6 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега фарои ксенен мега 4 балонои нав яъне ки нашуд ҳуҷҷат танировка ягон маълумот нест. фарои ксенен яъне ки мошин 100% мега бе ягон камбудия маълумотои бештарша ба телефон мефаҳмонем. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега фақат одамони харидор бошанд маълумотро ба телефон худам метиҳем мега соҳиб шуд. рақамошон ҳастае ки метавонед бештар маълумотро аз худашон гирем. бардони азиз хоҳиш мекунем ки лайкотон монед дар видеонавори мо ва падилиса кунед дар имо ватсаптон чӣ мошине ки далоқра дар комментира нависед мо албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстон ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс сечкаи прасо яъне ки арзон бо нархи арзон соли барои шуш 1994 солае ки судишвориш дизел абиё моторуш 1.8 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. мошин 4 балони 50%, 4 диска свети радной серебристи ходовой салоншам мега соза. дигар маълумотои пурраш нестай аз худашон мегирем. бардони азиз айни ҳол қарор дорад мошин дар тарафҳои Душанбе ҳаст дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи
27000 сомон, яъне ки боз арзона ва муомила мекунем. Мегӯям ҳамин нарх бо арзона мекунем, мега срочно сум дар кора. рақамо телефоншо дар поини видео мондагиам дӯстон, ки агар шумо харидор бошед, рафта мошина бинед, боз савдо кунед, харидша мошини арзони марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯши навбатимон дӯстон аст Toyota Mark II аст, ки соли бароишуш 1994 соле ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад, объём моторош 2.5 литр, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 80% аст, 1 сола ҳуҷҷат, хадавой, ҳамаш 100% мегӯяд, соҳиби мошин мегӯяд айни ҳол дар Москва аст, ки хай додаршон мошина мефурӯхтанд, ҳамон пурсида буданд ва мошини калонам алиш мешава, мегӯяд соҳибшон. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 25,000 сомонӣ, ки алиш мешавад бо мошинои Starex кати ё ки тангинои боркаш, фақат мошинои яъне ки калон кати хай хел маълумот додаги ҳастанд дӯстон. агар шумо хариданӣ бошед, рақамошон аст, вариантҳои алиши ҳам дорад, метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯши мо дӯстон аст, як таядига Mercedes-Benz C-класса, ки сечкаи сафед, соли бароишуш 1996 соле, ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад, объём моторош 1.8 литр, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони нав, 4 диска, свети раднои сафед, электропакет, ради интерес мега занг назанем уфтага, пешаки хоҷиш кардага соҳибшон, ки фақат одамони харидоро ки мисол сум дар кора мега, ба хотире ки намедонам Россия мера гӯям, ки суми срочно мега дар кора, ба ҳам хотири фурӯш дамондиям. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 36,000 сомонӣ, ки боз муомила ва савдо мекунем. мега кадоми харидори аниқ бошад, муомилаи соз дорад, фақат одамони харидор ради интерес занг назанем, мега соҳибшон. рақамошон дар поини видео аст, ки метавонед бештар маълумотшо аз худашон гиред. марҳамат дӯстон, шумо агар ҳамин хел мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама мондан, дар номерои имо васаи мо рекламо дар видео оянда рекламаш мекунем. дӯстон, ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ доштем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои оянда.